алейкум, азоёни жюриҳои муҳтарам. Ман Ғуфронова Мадина 18 сола ҳастам, донишҷӯи курси якуми донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкори Тоҷикистон. Айни ҳол курс якум иштирок дорам ва ихтисоси ман муносибатҳои байналмилалии гурӯҳи тоҷикӣ таҳсил менамоям. иштирок дар ин озмун ба ман имконият медиҳад ки духтари тоҷик баробари назокати зебогидоштаи худ боз одобу рафтори ҳамидаро дорост ва инчунин мехоҳам чеҳраи муосири Тоҷикистони муосири худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоям ва инчунин истеъдоди ман аз хурдӣ ба ҳунарпешакӣ шавқу равғбат доштам ва инчунин қироатҳои шеърҳои нови тоҷикиро дӯст медорам. агар иҷозат диҳед, порчаи шеърӣ аз Лоиқ Шералӣ баҳратон қироат намоям. аз тамоми ину он гум кардагон, зиёшрӯтар нест андар рӯи ҷаҳон. зон ки гум карда забони модарӣ, ҳарф гӯяд бо ту бо чандин забон. با کنیگردآوری گم کرده است یا امید سروری گم کرده است. زهر بادا شیر مادر بر کسی که زبانی مادری گم کرده است. салому алейкум. муносибатҳои байналмилалӣ дуруст? гурӯҳи тоҷикӣ таҳсил менамоям. сатҳи забондониятон чӣ хел аст? забони русиро медонам, забони англисиро намутаассифона, аммо дар оянда хуб менамоям. ташаккури зиёд. ташаккур барои иштирокатон. саломат бошед. хуб. инак истиқбол мегирем иштирокчии навбатӣ. қарсак мезанем. танҳо нест, бо гитор меояд. ҳатман ки мусиқии зебо менавозад. салому алейкум азоёни ҳакамон ва тамошобинони гиромӣ. ман Давлатзода Малоҳат маҳорати сурудхонӣ ва оҳангсозӣ дорам. Забономозиро низ дӯст медорам. Кроме таджикского языка, я владею русским и английским. Не так давно я начала изучать и китайский язык. Today, I decided to sing a song which calls Manu Daryo. It's a poem of our Tajik poet Loiq Sherali, performed by our folk singer Khurmoshirinova. 今天在您的允许下，我给大家用吉他弹唱这首歌，谢谢。راه سازیم و راه پیمان منو دریا منو دریا دو همراهیم و دو تنها منو دریا منو دریا یک سر چشم می آییم یک سر چشم می کوهی با پایین ها از آن بالا منو دریا منو دریا من از وی شور میگیرم وی از من شیر میگیرم دو پر شوریم و پر غوغا منو دریا منو دریا غزل میخواند و من هم فغان میسازد و من هم دو شاعر دو دلی شیدا منو دریا منو دریا دو ره سازیم و ره پیما منو دریا منو دریا دو همراهیم و دو تنها منو دریا منو دریا
نه پروایی سیاست ها، نه پروایی ملامت ها. دو دیوانه دو بی پروا، منو دریا منو دریا. بسد رنج و تاب و تب سرودی زندگی برلم. دوان مست پسی دنیا، منو دریا منو دریا. دوره سازی مره پیما، منو دریا منو دریا. دو همراهیم و دو تنها، منو دریا منو دریا. تشکر ملوحت، تشکر برای اشتراک. ҷони сипос ба малоҳат бону ки ҳам навозиши зебо ва ҳам садои зебо ва ҳам суруди зеборо иҷро карданд. аҳсан. инак иштирокчии навбатӣ истиқбол мегирем. ассалому алайкум. ман раҳмонова сафина, донишҷӯи курси яки донишгоҳи миллӣ дар факултети иқтисод ва идора таҳсил менамоям. истеъдоди ман суханварӣ ва рақси хоразмӣ мебошад. Esirem bin avayem bir kezem girip tavram aman. Ömrümde gezmerem gül zar seyrine. Fesli bahar içemerem bülbül olmasa. Gülzar seyrine neylerem el dil olmasa. Aman ay aman. Yiğit başı aman bulsa, yar bular yarsız bulmaz. Aman ay aman. Kaysı felek burcunun bir Kur'an varsın. Kaysı sedef burcunun cevher şehvarsın. Kaysı kutan ağusın navbayta karsın. Kaysı çemen zanın lavlayı gülnarsın. Söyle bana sen ey kimni sever yarsın. Buy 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 ara göz buy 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 ara göz buy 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 ala göz gel beri ay kara göz gel beri. Ara göz gel beri kara göz gel beri ara göz gel beri kara göz gel beri. дар раванди суханронӣ гуфтеду маҳорати забонотон чӣ? Бо ягон забон суҳбат метавонед карда? забони русӣ. забони русӣ. ташаккури зиёд. саломат бошед. савол нест?
ассалому алайкум ҳозирини гироми қадр, аъзоёни ҳакамон. ман Салимова Шукрона ҳастам. хатмкардаи донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон мебошам. айни замон корманди коллеҷи техникӣ донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммадҷон Осимӣ ба ҳайси замдекани тарбияи факултети муҳандисию иқтисодӣ кор ва фаъолият карда истодам. инчунин иштирокчии маҳфили омӯзишии курси пайравони пешвои миллат мебошам. дар баробари ҳамаи ин истеъдоди суханварӣ ва ҳунарпешагӣ низ дорам. бо иҷозати шумо. куҷои модари ғамдидаи ман, ба сейри ин ҳаёт нодидаи ман, сари қабрат нишинам модари ҷон, ба ёди то бирезад ашки чашмон, гирифта хоки қабратро ба рӯям, гирифтам бо ҳазорон оҳу армон, нишинам дар сари қабрат шикаста, ба сад сӯзу фиғону оҳи хаста, манам бе ту чумурғи бе қафасҳо, ки танҳо мондаму болам шикаста. биё эй нури гулзорам куҷоӣ, чароғи оламороям куҷоӣ. аё модар, туро ёд кардам, дар танҳоӣ чашм мепӯшам ва садои хандаҳоят ба гӯш мерасад. вақте ки чашм мекушоям, ин садо хомӯш мегардад, зеро ин садо тасаввур аз хотиротам буд. аё модар, туро ёд кардам, чӣ гуна суханҳое бароят бигӯям, то ту дар наздам ҳозир шавӣ ва туро ба оғӯш гираму сарамро болои китфонат гузорам, роҳат кунам. оҳ модар, чӣ гуна суханҳое бароят бигӯям. аё модар, туро ёд кардам. биёву даст болои сарам бигузор ва дили ба мисли дарё пурталотоб гаштаамро ором намо. биё ки ман бо ту рози дил бигӯям. эй раҳмати парвардигор, чӣ қадар вазнин, чӣ қадар мушкил ин дурӣ аз ту. хоб дидам модарам биншаста дар пеши дарам, бо муҳаббат сила мекард анбарин мӯи сарам. гуфтамаш, эй модаро, бехайру хуш рафтӣ чаро. офтоби ҳикматам, аз рафтанат хунҷигарам. вай табассум бар лабаш бо ширинӣ додан ҷавоб. ман фаришта гаштаам, манро набинӣ духтарам. ман танам қурбон намуда то ту бо ширин забон. офтоби ҳикматам, аз рафтанат хунҷигарам. модаро, ҷон модаро, бе ту бубин дар бадарам, дар бадар ҷӯям туро, эй модари мушти парам. шукрона, ташаккур, аммо вале лекин дардро намебинам вақте ки мана модаро нишастаанд. ба модаро шеър мехонед. модарро бубинед. мефаҳмӣ? ташаккур. шукрона, узр як дақиқа. сатҳи забондониятонро гап мезадед. ба ғайр аз забони тоҷикӣ бо кадом забонро медонед?
My name is Shukrona. My surname Salimova. I am from Tajikistan. I live in Dushanbe. I am a teacher at the technical college named after academic Muhammad John Osimi. What do you teach? What do you teach? تشکر زیاد. جواب چه میشه و سوالتونه؟ قبول. تشکر زیاد. سلامت باشید. یک قرصک به افتخارشان میزنیم و اشتراکچی نوبتی رو روی صحنه دعوت میکنیم. салому алейкум. Ман Сайфуддинова Ганҷина 23 сола ҳастам. донишҷӯи курси 4-уми донишгоҳи давлатии Данғара бо факултети иқтисод ва идора таҳсил мекунам ва истеъдоди ман сарояндагӣ аст. имрӯз мехоҳам овози худро бо як суруди эронӣ ба шумо нишон диҳам. дар сукути шаб خانه زد فریاد اما تو نشنیدی دل به پایت افتاد آرزو کردم بعد از تو عاقل نشوم آشنای من غریبم بی تو با خیابان ها من رفیقم بی تو بعد تو عمرم من دگر عاشق نشوم تو رفتی دیگر ماه و آینه خدا حافظ بغض تو سینه خدا حافظ گم شد در قلبت عشق بی ثمرم عشق بی خونه خدا حافظ رشک پیشونه خدا حافظ باز افتاده در کوی غم ها گذرم. تشکر زیاد. بسیار نقص. سطح زباندونیتان با کدام زبان‌ها گپ زده میتوانید؟ من فقط با زبان تاجیکی و روسی گپ زدن میتونم. تشکر زیاد. یکان سوال دیگه است؟ تشکر برای اشتراکتان. رحمت. خیلی سپاسگزار هستیم و اکنون اشتراکچی نوبتی را استقبال میگیریم. ассалому алейкум аъзоёни ҳакамон ва тамошобинони гиромӣ. Ман Иброҳимова Гулафсо ҳастам, корманди корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Амонатбонк. яке аз ҳунарҳои ман ин ороиши мӯй мебошад, ки ба тариқи видеоролики кӯтоҳ ба шумо пешкаш мекунанд.
гулафзо ташаккур. шумо фақат ҳунари машотагӣ доред? ба ғайр аз ҳунари ороиши мӯй ман ороиши рӯй низ карда метавонам ва аз уҳдаи пухтани хӯрок мебароям ва айни ҳол дар ҳунари дузандагиро омӯхта истодаам ва пироҳане ки дар тани ман мебинед духти дасти худам аст. Асан, офарин. Кадом забонҳоро медонед? Забони тоҷикиро дар сатҳи аъло медонам, забони русиро низ, забони англисиро низ дар сатҳи миёна. дар сатҳи миёна ки бошад шумо бояд худатонро муаррифӣ карда тонед. Кани марҳамат. My name is Gulafzo. My surname is Ibrahimova. I live in Dushanbe. I work in Amonet Bank. Beside my job, I work as a hairstylist. I come to Miss Dushanbe to show the power and beauty Tajik girl. I finished speak English 3 years ago. That's why my English now not so good. And I'm start learning English, and now I learn in elementary level, and I will try to improve my English. You will have to keep practicing all the time. Thank you very much. Because you got really nice tendency. Thank you. Best of luck. Tashakkur. Salomat boshin. ташаккури зиёд ва инак истиқбол мегирем иштирокчии навбатиро. марҳамат. салом, ман Шарапова Сафина Расуловна, донишҷӯи курси 3 донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон. Айни замон ман дар ташкилоти амонатии қарзии хурди Финка кор ва фаъолият мекунам. ғайр аз ин дар чорабиниҳои сиёсӣ, тароҳӣ аз тароҳони маҳбуби кишварамон аз ҷумла Хуршед Сатторов ва дигар тароҳон ширкат меварзам. имрӯз мехостам яке аз истеъдодҳоямро пешниҳоди шумо гардонам ки ин сурудхонӣ мебошад, чунки ман боварӣ дорам ки суруд мусиқии забони дилҳост ва бо ин суруд ҳиссиёт ва муҳаббатамро ба шаҳри дилорои худ ва ба шумо пешниҳод мегардонам. суруди ман бо тарзи акапелла мебошад. Первый луч рассвета бродит по проспектам города. Улицы проснулись, солнцу улыбнулись молодо. Я шепчу как другу: здравствуй, с добрым утром, город мой. Как красив и наряден ты в окружении снежных гор. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. С детских лет не скрою, так любимый мною город мой. Звонкие реки, древние чинары гордые, вьется, как тропинка, речка Душанбинка горная. В ней звенит эхо всех долин, где тюльпаны нежно цветут. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. Я люблю и знаю, что не променяю город мой. Солнце золотое, небо голубое над тобой. Пусть где-то на земле
редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. Прекрасная песня. Вот, на русском прекрасно поете, чисто. А какие еще языки знаете вы? На данный момент свой родной язык, конечно же, Кроме таджикский язык, таджикского. кроме таджикского языка, русский, а также у меня на стадии изучения французский и английский. Английский. На стадии изучения это базовый, да, у вас на пока? Да. Что-то можете говорить на английском? Конечно, могу представиться. Давайте. My name is Safina, my surname Sharapova. I'm studying International Tourism and Development University. What do you do in your free time? I'm free time. I was sung and dance and another. در بالای زبان انگلیستان کار کنید. تشکر زیاد. تشکر. سلامت باشید. омода бошед иштирокчии навбатӣ бо қарсакҳо истиқбол мегирем. варзиш ҷасорат ва зебоист. ассалому алайкум ба аъзоёни ҳакамон ва кулли намояндагону бинандагон. ман раҳматуллозода барфинаи рустам, зодгоҳам шаҳри кулоб, истиқоматкунандаи шаҳри душанбе. истеъдоди ман ин варзиш тӯли 6 сол мешавад ки тамрин менамоям. дар ин сатҳи варзиш ман саҳми худро дохили ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ гузошта истодаам ва ман мехоҳам ки каме аз намуди варзиши худ байни шумо пешкаш намоям. бо иҷозати шумо. барфина салом алейкум. шумо айни ҳол дар кадом лига бошад, дар кадом толори варзишӣ ва аз номи кадом толори варзишӣ баромад мекунед? ман дар дастаи муттаҳаби ҷумҳурии тоҷикистон оид ба муҳорибаҳои омехта, яъне ба бисправили, ҳамчун зани тоҷик, ҳамчун як гурдофарид иштирок мекунам. ширкати таҷмаф бошад? бале. фаҳмо. сатҳи забони англистон чӣ хел аст? нест. бо забони русӣ сухан карда метавонед? бале. саломат бошед. ташаккури зиёд. истиқбол мегирем. иштирокчии навбатӣ.
ассалому алейкум ҳакамони гиромӣ. номи ман абдухамидзода нушин. ман 17 сола ҳастам ва ҳоло дар мактаби миёнаи назди донишгоҳи славянии Россия ва Тоҷикистон бо баҳои аъло таҳсил менамоям. барои ман рушд ва дониш муҳиманд. омӯхтани забонҳо ба ман кӯмак мекунад ки бо одамон ва фарҳангҳои гуногун муошират намоям. ман бо чанд забон ҳарф мезанам. Я говорю по-русски, потому что он учит нас точности мыслей. In English, I can say learning helps us grow. 而中文让我更靠近东方文化。我相信努力和坚持一定会带来成功。و امروز من با نزد شما با سرود چینی آمدم تا خودم را از طریق صنعت نیز معرفی کنم. تشکر برای توجهتان. تشکر زیاد نوشین. چه خیلی که میشود من شما دعوت میکنم با تئاتر دولتی اکادمی اپرا و بالت. رحمت کلام. برای که آوازتون خسته نشود. بهترین. تشکر زیاد. احسن و آفرین. تشکر زیاد. سلام باشید. Очаровательная наша участница, браво, спасибо тебе за выступление. Встречаем нашу следующую участницу. А где же ваши бурные аплодисменты? Лапкошоям бар сухан, бо ҳарзи дил гӯям салом. ин недои одамӣ буд кас азал гӯянд салом. салому дуруди шоиронаи маро бипазиред ҳозирини гиромӣ. банда фазилат мамаднабиева ҳастам, хатмкардаи донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон, ҳамзамон иштироккунанда ва ғолиби даври ҷумҳуриявӣ озмуни фуруғи субҳи доноӣ аз рӯи номинатсияи эҷоди назм ва ҳамзамон иштироккунанда ва ғолиби озмуни ҷумҳуриявӣ беҳтарин хонандаи асарҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025. истеъдоди ман эҷодкорӣ аст
ва ман эҷод мекунам. Агар иҷозат фармоед, ман як шеъре барои мис душанбе 2026 эҷод кардам ва онро қироат намоям. душанбе шаҳри нуру орзу ҳаст, макони меҳру сулҳу гуфтугӯ ҳаст. дар оғӯши ту ҳусн ҷо гирифта, ба зебоӣ ба фарҳанг ҷо гирифта. чу ҳаст рустам ба майдони набардаш, набошад ҳеҷ кам дунёву дараш. чу омад як хабар бар гӯши моён, қарор аз рустам аст дар мулки моён. шавад озмуни зебоӣ дар ин шаҳр, миёни духтарони тоҷики ман. на танҳо ҳусн бошад зеби занҳо, на танҳо ҳусн бошад зеби занҳо, ки фарҳангу дилу нуру таманно. ин панҷум мисра аст ва ман камтарашро қироат намудам. фазилат, ташаккури зиёд, эҷодиётатон бисёр зебо. Ташаккур. сатҳи забони руси, англиси ё дигар забонҳоро чӣ хел аст? ман дар донишгоҳи славянӣ ва русия таҳсил намудам ва забони русиро хуб медонам ва забони англисиро дар сатҳи элементари медонам. дар сатҳи элементари, дуруст? камакак дар бораи худатон ба забони англисӣ гап занед? майлаш, агар хато кардам гап надорам. Ман ислоҳ намекунам. Гап задан гиред. Hello everyone. My name is Fazilat. My surname is Mohammad Nabieva. I am from Tajikistan, but I am from Badakhshan region. It's a beautiful region. I am 23 years old and other. Tell me what you do in your free time. In free time, in free time I go to a library, write many books and write poem. Read books and write poem. Write poem. Okay. Write poem in Tajik language. Okay, that's good. Thank you. Саломат бошед. Ташаккур зиёд. Встречаем следующую нашу участницу. ассалому алейкум, эй аҳли завқу ҳунар. Салом бар доварон ва меҳмонони гиромӣ. Ман ҳамроҳи ва тахмина ҳастам. мусиқишинос, сарояндаи академӣ ва ороишгар мебошам. бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ озодона ҳарф мезанам. ва айни ҳол ба омӯзиши забони италиявӣ низ машғулам. ман дар консерваторияи миллӣ ба номи Талабхоҷа Сатторов таҳсил мекунам. оянда таҳсили худро дар яке аз консерваторияи Италия давом додан мехоҳам. ман дар якчанд озмунҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардидам. аз ҷумла соли 2022 дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман сазовори ҷойи аввалро гардидам аз жанри сарояндаи академӣ. орзуи ман ин аст ки санъати тоҷикро ба сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намоям. ва ба иҷозати шумо ҳозир ман суруди франсузиро эҷод мекунам. Вас, когда полюблю, сама не знаю я, вернее, никогда
сегодня же нет. Знаю я. L'amore deve essere belle che li peta privacy. Et c'est bien con la pelle civile qu'on vient de refuser. Rien ne fait de bien s'ouvrir la perla bien l'autre c'était. Et c'est de l'autre que je préfère et l'aria d'invisible plaît. L'amour est fa di bohème et n'a jamais connu d'elva. Si tu n'aimais pas, je t'aimais, ce genre de me regarde à toi. Si tu n'aimais pas, si tu n'aimais pas, je t'aimais. Mais si je t'aimais, si je t'aimais, regarde à toi. Si tu n'aimais pas, si tu n'aimais pas, je t'aimais. Mais si je t'aimais, si je t'aimais, regarde à toi. Прекрасное выступление, Тахминаджон, но репертуар французский, но пели на русском, да? Сначала на русском, потом на французском. Там две части. А что-то, один куплет, что-то из классической, таджикской классики. Вот что-нибудь напойте. Ариоза и Гульру, аз операи Шарафиддин, аз композитор Шарафиддин Сайфиддинов, аз операи Пеолот ва Гульру. Саламат Божий. Ташаккур ediyorum. Ayo dil dodai bechora Gulru, va vaqti khud nadori bovari tu. Ajab ki rasta roz dar gumona, kizi pomishavad mirbona. Навозиш корнозу камбауду, адолат хоби озару масру. Чунун ки бодар дил орзую, риханда бахти ман акнун бароя. Спасибо, Тахмин. Ташаккур ediyorum. Дига саволну дорам. Ташаккур ediyorum. Масалай сати забондониту. Too impressed. Thank you so much. You are so talented. Thank you. You mentioned that you already speak in English in fluent, and besides, right now you're learning Italian. Why? Because I'm going to study in Italy next year. That's why I started learn Italian. Thank you so much. I wish you the best of luck. Thank you. Бесподобный голос. Мерси. Будущая оперная звезда. Браво! На сцене следующая участница.
ассалому алейкум. амирхонова мавзуна ҳастам, 23 сола. мехоҳам нозукӣ ва зебоии духтари тоҷикро тариқи як рақс нишон дода бошам. мавзунаҷон, ин рақсидани зебуро аз куҷо омӯхтед? аз муаллимам. тайёридам бо муаллимам. дар ягон ансамбл мерақсед ё? не, ман худам аз шавқ. муаллима ном доранд? устодатон бале ки? муаллима аз донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи устод мирзо турсунзода мебошанд. муаллима боронбекова сафарбегим. дар муддати як рӯз ман ин рақсро тайёр кардам. мавзунаҷон ташаккур. бо кадом забон ҳарф мезанед ба ғайр аз тоҷикӣ? русӣ ва мехостам дар курси шумо омада таҳсил кунам. ният доштам. ташаккури зиёд. ҳоло дер нашудааст. бале. саломат бошед. ва шумо муваффақият. ташаккур. ба вақти рақси мавзунат ба чашмони пурафсунат. ҷони сипос ва инак иштирокчии навбатиро истиқбол мегирем. марҳамат. ассалому алейкум. ман шоисуфзода миҷгона, 18 сола. ман дар коллеҷи тиббии ноҳияи рӯдакӣ бо ихтисоси кори фарматсевтӣ курси 2 таҳсил мекунам. ман ба соҳибкорӣ ва варзиш, яъне аспдавонӣ, шохмотбозӣ ва теквандо машғул ҳастам. ва боз яке аз ҳунарҳои ман ин аз муҳра тайёр кардани ҷуздонҳо мебошад, ки ҳозир пешкаши шумо менамоям.
میجگونه خیلی خوب ما عکسی بسیار دیدیم و شما یا ندیدیم аз сабаби бемор буданам дар беморхона будам аз ҳамин сабаб камтар вақт خیلی نفهمیدم شما در درس اشتراک میکردید می اومدید که شما در بیمارخانه خواب بودید ду рӯз ман набудам аз ҳамон сабаб من فهمیدم اما حاضر عکسی بسیار رو دیدیم ما دستی کی بود معلوم نبود ман метавонам ҳозир назди шумо биёрам бо худ дорам محصولات تیار رو бале худам тайёр кардам خیلی من نمیدونم شما بعد بیارید ما میبینیم سطح زبانتون چه است؟ хоб забони тоҷикӣ русӣ فقط تاجیکی با روسی ها؟ бале تشکر زیاد زبان انگلیستان خوب کنید ҳатман سلام باشید تشکر زیاد جان سپاس با گلدختری ورزشگر و اکنون اینک استقبال میگیریم سیری کشوری افسانه‌ای شاید میرویم این پیراهنی زیبا مرامت ассалому алайкум ҳозирони гиромӣ аз дидоратон бениҳоят шод ҳастам нури дида тоҷи сар ман гадои ва сумайя 17 сола ҳастам ва истеъдоди ман рақс аст махсусан рақси ҳиндӣ имрӯз бароятон лаҳзаи пур аз ранги камон омода кардам албатта ки бо иҷозати шумо कहानी हो गई जो जब ने न मानी तो मैंने भी ठानी
تشکر سمایه جان آفرین احسان اگر کمکی دیگر کوشش میکردید شاید که همین رقص شما بهترین میبرامد در سین و سال شما بد نبود این از نقطه نظر متخصصان باز بها میدهند شما کدام زبان ها رو میدانید؟ زبان خودم تاجیکی و زبان روسی زبان مادری حساب نمیشود زبان روسی؟ انگلیسی؟ چی؟ نه انگلیسی نمیدونم کی سر میکنید آموختن زبان انگلیسی؟ نصیب سر میکنم سلامت باشید تشکر برای اشتراک و در صحنه اشتراکچی نوبتی‌مان با فکرم یک معجزه می شود ассалому алайкум муҳтарам доварон ва тамошобинони азиз ман каримова рамзия 25 сол дорам имрӯз ҳунари худро пешкаши шумо менамоям умедворам ки онро эҳсос менамоед ва баҳодиҳӣ мекунед ин ҳунар кулолгарӣ аст яке аз қадимтарин ҳунарҳо мебошад ки 80-90 сол пеш аз милод оғоз гардидааст имрӯз ман ба шумо ин табақро ба дасти худ сохта тайёр кардам мехоҳам пешкаши шумо намоям ва имрӯз дар ин кулол мехоҳам ба шумо як коса бисозам мумкина овардам Амуна бештар биёред. ташаккури зиёд рамзия шумо аз ашъори кадом шоир метавонед 4 мисра қироат кунед ҳозир наметавонам сатҳи забондониятон чӣ гуна аст забони русиро дар сатҳи аъло медонам забони англисиро дар сатҳи бигинӣ мақсад худамро чӣ карда метавонам муаррифӣ карда метавонед My name is Karimova Ramzia. I live in Dushanbe. Дар ҳамин сатҳ ман метавонам гап задам. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Раҳмат калом. Савол нест. Ташаккури зиёд. Равон. иштирокчии навбатӣ Назирова Маликабону. ассалому алайкум доварони муҳтарам ва тамошобинони азиз банда Назирова Малика донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар факултаи ҳуқуқшиносӣ дар шакли ғоибона таҳсил мекунам ҳамзамон дар хонаи муди Хуршед Сатторов зиёда аз 4 сол мешавад ки ба ҳайси модел кор ва фаъолият мекунам боз ҳунарпешагӣ низ мекунам дар як филм дар филми ба номи Баҳори хазонрез нақши асосиро бозидам нақши Заринаро
و امروز میخواهم که مهارت رقص خود را برای شما نشان دهم، البته با اجازت شما. تشکر ملیکا، سلامت باشد. شما حقوق شناس از روی اختصاص. بله. برای چی رقص ملی را انتخاب کردید؟ برای که من خرد بودم در صنف چاری در انسامبل کودکانه زینب به حیث رقاص رقص میکردم، تمرین میکردم و در چهارره‌های دولتی اشتراک میکردم و تا حاضر این هنر در دل من است. سلامت باشد. زبان دانیتون در کدام سطح هست؟ زبانی روسی و انگلیسی را در سطح معاشرتی میدانم. بسیار خوب. خودتون معرفی کنید با همین دو زبان. My name is Malika. My surname is Nazirova. I study at the Tajik National University and I work at beauty house. I work at fashion house by Khurshad Satorov and I like very dance. Thank you very much. Руси? Меня зовут Малика. Спасибо. Слишком устала. Извините. Все нормально. Ташакур идет. Большое. сипоси беандоза ба Малика Бону ва инак иштирокчии навбатиро пешвоз мегирем. Ассалому алейкум, номи ман Нигина.
ман донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ мебошам. ман давоми 3 сол аст ки дар соҳаи муд яъне моделинг кор ва фаъолият дорам. ман дорои ман на танҳо дар соҳаи муд балки дар рӯзгори хона низ кӯшиш мекунам ки беҳтарин бошам. ман дорои маҳорати олии пухтупазӣ яъне қаннодӣ мебошам. дар ин соҳа низ сертификати махсус дорам ва нақша дорам ки дар оянда як мактаби махсуси қаннодии худро боз кунам. имрӯз ман мехоҳам ба шумо як рақси зебои бадахшониро пешкаш намоям. умедворам ки ба шумо писанд меояд. забонҳоро медонед, чунки мо шумо пеш аз рақс пурсем, баъди рақс гап зада наметавонед. забони русиро дар дараҷаи олӣ суҳбат мекунам. бале. забони англисиро начандон. худатона муаррифӣ карда метавонед? ключевые слова знаете на английском языке? бале, каму беш. агар мегуфтед хуб мешуд. نه چندان خوب میدونم. چند سال است که این کسب رو انتخاب کردید؟ نفهمیدم. چند سال هست که این کسب رو انتخاب کردید؟ دوامی 3 سال می شود. بعد از ختم صنف 11. Hey çudum gülen turcamacın Hey maden gümen turtkamacın Hey civcumacın azasımın Hey turd bevhitercin vamacın Hey turd bevhitercin vamacın Oh zira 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 khudo ghama bigirad Oh zira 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 ey joy bora obashtira mevagi khami boghad ey jura nadarad shira dil beqaror ast imshab gharqi khumar ast imshab dil beqaror ast imshab gharqi khumar ast imshab bazo ba ham biraqsim savti hazar ast imshab bazo ba ham biraqsim ey savti hazar ast imshab oh zira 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 khudo ghama bigirad нигина ташаккур барои иштирок. саломат бошед.